ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи Рахш ТЖ. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав роӣ карданд ки мо қабул кардем пешкашто мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо навчунии хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техникаҳо, компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, марамат сурат маълумот шад дар WhatsApp, имейл, крамда роӣ кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имза навор чӣ хона қабул кардем, чӣ квартира, чӣ замин ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори хонаҳои фурӯшӣ. дар имза навор хона роӣ кардан аз ноҳияи Хуросон, аз территорияи Россия роӣ кардан хона дӯстон азиз, хонаи фурӯшӣ аз ноҳияи Вахш, аз ноҳияи Ёвон, шаҳри Ваҳдат, ноҳияи Рӯдакӣ, территорияи Душанбе, территорияи Муъминобод дӯстон азиз, территорияи шаҳри Бухта, территорияи шаҳри Кӯҳ, шаҳри Исор ва дигар тарафҳо ҳастанд ки ҳам замин, ҳам квартира, ҳам хона ки нархҳои арзон кардем. ва дӯстон азиз, аз Душанбе, шаҳри Бухта ва Кӯҳ дигар тарафҳо квартира, хона, заминам нархҳои арзон кардӣ ҳастанд. ва курси имрӯза бошад 1000 баробар аст ба 120 сомонӣ. бозам мегӯям, шумо дар мисол мошини фурӯшӣ, хонаи, заминаи, квартира, алафа, ягон оҳана, ягон маҳсул, чизе ки барои рифтан бошад, WhatsApp кор мекунад, сурат маълумотро роӣ кунем, мо реклама мекунем. мегзарем ба навори хонаҳои фурӯшӣ марамат рафтем. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастанд ки срочная қарор дорад дар территорияи Россия, дар шаҳри Санкт-Петербург дӯстон азиз, Ленинградский област, Кировский район дӯстон азиз. аз ҳамин территорияи шаҳр ба ҳамин хонаро мақсад ки автобус, электричка меояд, яъне ки ҷои беҳтарин аст. Санкт-Петербург, Ленинградский област, Кировский район, ҷои беҳтарин, ҳама чӣ дар пешаш. 6 сотиқ замин маслиҳат дорад ки ду хона кардагӣ ҳастад ки бо ремонтҳои замонавӣ дӯстон азиз, ҳоҷатхона, ошхона, баня, ҳама шароитош ҳастанд, об, свет ҳастанд. ҳуҷҷатҳои хона мегӯяд 100% ва инчунин ба мошинам алиш мешавад. мошина аз Тоҷикистон бошад, мегӯяд алиш мекунем ва аз территорияи Россия бошад, яъне ки ба мошинкати алиш мешавад. дӯстон азиз, хона бо ремонтҳои замонавӣ, бо об, свет таъмин ҳастанд. хоб, газ пас дорад, дар наздикиш мағоза, мактаб, чизҳои лозимӣ ҳастанд. нархи ахирашон мегӯяд, ҳамин хона бо ҳамин чизи чораш, бо ҳамаи ҷои беҳтаринаш, нархаш 2 миллион рублай нархи ахиршад. бо кадоме ки мехара, бо занг зана, қатъи соҳибшон муомила кунад ва инчунин ба мошин алиш мекунад, метавонед ки мошинтона пешкаш кунем. программаҳои рақамҳои Россия 24 соат кор мекунад. дар рақамҳои дӯстон азиз, WhatsApp ҳам доранд. мошин аз территорияи Москва, ай Санкт-Петербург, обшумо аз ҷое ки набошад алиш мекунад, аз территорияи Тоҷикистон ҳам бошад алиш мешавад. дӯстон азиз, 2 миллион рубл нархи ахир бошад. ҳуҷҷатошон мегӯяд 100% ҷои беҳтарин бо ремонтҳои замонавӣ кардид. дӯстон азиз, ин территория худашон мақсад дуруни шаҳр, нархҳошон ҳам қимат. марамат срочно занг занед, маълумоти пураша гирем. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ҳастанд ки срочная дар ноҳияи Вахш, яъне ки районишда ҷои беҳтарин. ҳамин кадоме ки дар ҳамин сентри райони Вахш хона мекунад, ина баъри шумо хонаи ҷои беҳтарин, яъне ки сентри ҳамин райони Вахш дар дӯстон азиз. хона қарор дорад дар ноҳияи Вахш, кӯчаи Балҷон дӯстон азиз, яъне ки сентри Вахш мешавад, пеши мактаб, балниса, садик, мағоза, банк, бозор, вокзал, ҳамаи услугош ҳастанд. об, свет, почтения. қариб ки 3 сотиқ замин дӯстон азиз замин дорад ки тақрибан хонаҳошон намедонам 2-3 дар хона ҳастанд. бо хактон маълумота мегирем. об, свет ва ремонтҳошон замонаи нав ремонтша буд кардагианд. ремонтша нав кардагианд. хона ки буд, не ки ремонтша нав кардагианд. тақрибан мегӯяд 3 сотиқ мегӯяд тақрибан замин ҳастанд. об, свет доимӣ ҳастанд. хона поли худ бо ғишти пухта кати мегӯяд омода шудааст. дӯстон азиз, об, свет, ҳоҷатхона, ошхона, баня ҳамаш замонавӣ. пеши таксиё наздик аст. дӯстон азиз, банк, мақсад бозорча, бозор, мактаб, вокзал, ҳама чӣ балниса пешашда. хона мегӯяд дастросчна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 320 000 сомонӣ ки боз мегӯяд муомила мешавад. срочнаи бадай. ҳар рақамҳошон 24 соат кор мекунад. якумаш рақамҳои мегафон дастӣ 45, рақамҳои кор мекунад ва дуюмаш рақамҳои тисела 91 дӯстон азиз. дар ноҳияи Вахш, кӯчаи Балҷон дӯстон азиз. 320 боз муомила дорад. оида ин хона шумо ягон маълумот, ягон саволои зиёдӣ хоҳед агар фаҳмида, шумо занг занед, ба шумо фаҳмо намедиҳад ва арзонам мекунанд. мегзарем ба сеюм квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастанд дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, маҳаллаи Мелкабинат, кӯчаи Коргарон 15, квартираи 4. бо маълумотҳои пураша мегирем ҷои беҳтарина ва квартирае ки қатъиш бо замин дорад.
сехонага квартира ҳастае ки дар дуюм ошӯна қарор дорад, 65 квадрати метре бо обсӯи таъмин ҳастае, ремонт кардага дӯстони азиз. боз айбараш 1 сотиқи дига замин дорад, бо аз ипараша дорад дӯстони азиз. боз дар дуруни хона ва дар берунам мақсад ки ҷои ҳоҷатхона баниям дорад. боз дӯстони азиз мақсад ки навес кардагӣ ҳастае, ҳоҷатхона дар дурун берун ҳастае, обсӯи дорад дӯстони азиз. хобу аз ду тараф бо сменблок маҳкам кардагӣ ҳастае, бо инчунин дута дига сарай дорад ки гирдаш маҳкам ҳастае ва ҳоҷатхонаам дорад дӯстони азиз. хонаҳо ремонтҳошон замонавияе. обшуми сехонага квартира бо қати заминош катияе, бо дар поёншам ҷои оғул, сарай, хеле навес, ҷои тандурхонам хеле чиро кардагия, ҷои беҳтарин. шаҳри ваҳдат, маҳаллаи мелкабинат дӯстони азиз, кӯчаи коргарон 15, квартираи 14. квартира мегӯяд бо тамоми чиз дӯстони азиз, бо тамомиҳои чизи зиндагӣ фурохта мешавад бо нархи 320 000 сомонӣ ки боз мегӯяд муомилаи хуб мешавад. сарай, парай, ошхона, баня ҳамаи шароитош катӣ ва ремонтҳои дурушам беҳтарина, ҳамин суратоша ҳамин қадар доштиян, яъне пешкаш кардиян. кадоми шумо ки мехарем метавонед ки рафта аз пеш бо диққат тамошо кунед, ба қати яка савдо кунед. промои рақамҳои ҳисобшуна, промои кор мекунад, дар рақамҳошон WhatsApp ҳам доранд. дӯстон азиз, иша доиста гиред ки ҳам квартира сехонага кушод аст, ҳам қатиш замин памин, мисол ки ошхона баня дар поёнам дорад, ҳам дар болам дорад. мақсад ки дар ҳамин ҳисоби ҳамин хона хуш аст, гирдаш бо симблокати маҳкам. мисли ҳам гӯё ки шумо ҳам квартира доред, ҳам яъне ки хонаи гӯё ки хеле заминиам доред, ҳам хел ҳисоб мешавад. ягон савол то ягон маълумоту иловагӣ оиди ҳамин хона шумо агар хоҳед оиди ҳамин квартира фаҳмидан, шумо занг занед ва ҳамаша ба шумо фаҳмода метиҳад ва нашуд сумош аз 320 муомила мекунад, марама срочно метавонед занг занед. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае дӯстон ки срочно бо нархи арзон. хона қарор дорад дар ноҳияи рӯдаки Ленинский район, дӯстони пеши мошинбозор, канечкаи маршруткаи 41 дӯстони азиз. ноҳияи рӯдаки дохил мешавад, шаҳри душанбе, Ленинский район, хоб пеши мошинбозор дӯстони азиз, канечкаи маршруткаи 41 да. 2 сотиқ замин маҳсулот дорад ки ду хона кардагӣ ҳастае ки бо ремонтҳои замонавияи обсӯи дорад. обушне ки соатакия мегӯяд соҳибшон, кухни, баня, ҳоҷатхона дӯстони азиз дорад. инчунин ҳуҷҷатҳои хона 100% дар наздики лаби роҳи калон наздик ҳастае, мактаб наздикае, мағоза ҳастае, заправка ҳам хеле чизи лозимӣ ва хонаҳои хеле ремонтош кардагӣ ҳастае. хона тайёрае, нархаш 135 000 сомонӣ ки нархи арзон бо ҳамирам муомила мекунанд. 2 сотиқ замина, ду хонаи барра қати кухни, баня ва ҳоҷатхонаш қати нархаш 135 та боз муомила дорад. ҳар ду рақамҳошон кор мекунанд, рақамҳои шахсида WhatsApp доранд. оиди хона шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволои зиёдӣ боша барои фаҳмидани шумо, марама занг занед ба шумо фаҳмода метавонад. темболи ки мактаб, мағоза ҳама чи дар наздикиша дӯстон аз 135 та бо муомилаи хуб дорад. бо ҷои хонакунӣ ҳам дорад. агар шумо хоҳед ки хона кардан, метавонед ки ҷои хонада бо адена ипарашда хона кунед, ягон катешча марамад. дӯстон азиз, бисёре баъд такрор мекардам, то ки мехарем марама занг занед ва шахсоне ки мисол хонаи фурӯшӣ доред, ки хона, замин, квартира барои реклама кардам, марама дар рақамҳои 20 боло буда дароӣ кунед, WhatsApp да сурат маълумотам мо реклама мекунем. лайкора занед, навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ҳастае дӯстон, срочно бо нархи арзон. хона қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон, дар ҷамоати Садидини Айнӣ дӯстони азиз, ҷамоати Гулистон дӯстони азиз. ноҳияи Хӯросон, ҷамоати Садидини Айнӣ, яъне ки деҳа ва ҷамоати Гулистон мешавад. Садидини Айнӣ да ҷамоати Гулистон. 20 сотиқ замини документалӣ дорад ки 20 сотиқаш документалӣ дӯстон азиз ва ду хона дига кардага барои зиндагӣ кардан, боз қати ҳамаш қати замини корам кашиди, ҳамаш 50 сотиқи дига заминае. барои мисол ки ягон ҷо замини корам барои алафкунӣ то ягон чи боғ ҳавкунӣ мешавад. 20 сотиқ боз 50 сотиқи дига замини корам обшид дӯстон азиз. обсвет ҳастае. 50 дона дарахтони мевадиҳанда дорад. се тарафи хона боз сеткакади маҳкамае. қарор, техпаспорт, ҳамин чиzoш ҳастае. лаби канал, лаби об. нархаш мегӯяд 120 000 сомонӣ ҳастае, боз мегӯяд муомила мекунем. ин нархи арзон кати срочна. ин ҳами рақамҳои Россия дӯстон азиз, рақамҳои Россия промои кор мекунад, дар рақамҳошон WhatsApp ҳам дорад. кадоме ки аз ноҳияи Хӯросон, ҷамоати Садидини Айнӣ мақсад ки хона харае, не ки дар сурат хонаша сураташ наомада, на гирифтия намора мақсад монда, не ки хона барои зиндагӣ доранд. ду дараҷа хона барои зиндагӣ кардан дорад. инҷа асо хонае документални қатъи ҳуҷҷатоша дӯстон азиз. 120 000 сомон аст, боз муомила дорад.
оиди хона шумо ягон маълумоти зиёдӣ хоҳед, ягон саволи аниқ дошта бошед, ягон саволои дигар дошта бошед пурсиданда, марамад рақамҳои ба ҳасаб аста 24 соат кор мекунад, занг занед, маълумоти пурраша аз соҳибаш гиред. Не ки 50 та дарахтори мевадиҳанда дӯстон дорад ки боғай тайёрай, ҷои беҳтарин лаби об. хай бисёри баъд такрор мекунед, кадомто ки нафаҳмида бошед шумо занг занед, ҳамаша ба шумо фаҳмода метавад ва арзона мекунад. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшии срочна. хона қарор дорад дар ноҳияи ёвон дар совхози 4 деҳаи рӯдакӣ. дӯстони азиз, ноҳияи ёвон совхози 4 деҳаи рӯдакӣ, ҷои беҳтарин срочна. 5 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 дар хона кардагӣ ҳастае ки об свет дорад. 3 дар хона дӯстон, 2 хонааш 4 ба 4 аст дӯстон азиз ва як тага баня, кладовка, об свет, ҳуҷҷатош мега 100% аст. мактаб, масҷид, духтурхона, ҷамоат ҳамаш дар пеши хона наздика. гирди хона полни худ бос мебулокати мақсади маҳкамай гирди ва нашта одамо зиндагӣ дорад. нақша ҳоли бинен бовар кунен ҳайрон мешин. нархи ҳамин хона қатъиан қаразходӣ кардагиш 105,000 сомонӣ. дӯстони азиз, нархи хона 105,000 сомонӣ. гирдаш мака хонаи навсохт. дӯстони азиз, мақсад ки ҳамаш уже кардагӣ, фақат ки ҳамин камтар рангу борам хали кораш мондаги, дига ҳамаш кардагиае. инчунин ҳуҷҷат мега 100%. мактаб, масҷид, духтурхона, ҷамоат, магазин ҳамаш наздик. обши 3 дар хона ба 5 сотиқи дига замин. программаи рақамҳои тисели соҳибшуна. программаи рақами тиселе ки 24 соат кор мекунад. дар рақамҳош дӯстони азиз WhatsApp ҳам доранд. оиди хона шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволои зиёдӣ боша агар барои фаҳмидантон марамад занг занед, на даврозашам часпондагӣ аст. гирди хона полни худ маҳкам ҳамин як ранг бор мекунӣ, медурӣ зиндаги пул як мошинае 105,000 сомон аст, боз муомила дорад. марамад метавонед занг занед, маълумоташа бо худтон гиред. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Душанбе, дӯстони азиз, пойтахт, кӯчаи Айни 64, тарафи Сеюм база. якхонага квартира ҳастае ки духонага кардагианд дар 12 ошуна қарор дорад. доми 13 ошуна ҳастае ки 54 квадрати метре. 54 квадрат, дӯстони азиз. бо об свет таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термиз, евроремонт кардагӣ, дӯстони азиз, фасад задагӣ ҳастае. об свет ҳастае. ҳуҷҷатҳои квартира 100%. дута лифт пастияни кор мекунад. кондитсионер дорад. термиз, люстра, кухни гарнитур, ҳамин чизо местад, дӯстони азиз. хулоса ягон камбудӣ мегӯяд надорад, ремонтшам замонави аст, дӯстони азиз. шаҳри Душанбе, кӯчаи Айни 64, тарафи Сеюм база, духонага, дӯстони азиз, дар 12 ошуна, доми 13 ошуна, 54 квадрат ва лифт, термиз ҳама чӣ дорад. квартира мегӯяд дастрочна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи арзон, яъне ки нархша $50,000 мегӯянд, ҳамин нархда метр мегӯяд срочнае. кадом мехара мегӯяд срочна, дӯстони азиз, инами рақамҳои мегафони соҳибшуна ки 24 соат кор мекунад. программаи рақамҳои мегафони соҳибшуна ва рақамҳои WhatsApp ҳам доранд. яъне ки сумаки дӯстона сомонӣ кати 570,000 мешавад, не ки агар ки $50,000 ҳисоб кунем, яъне ки камтарак мешавад. бо хай худтон маълумотша мегирен, яъне ки ҳамин $50,000 чанд қайд шавад, ҳаминда метр мега срочна. бо хай қати худшон занг занен, мақсад ки нашуд арзон када ва дигарша худшон пурсед. ҷои беҳтарина ва ремонтҳои замонавӣ срочна занг занед. мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае, дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бохта, шаҳри Қурғонтепа, пеши заводи пахта, дӯстон азиз, яъне ки синни шаъло мерафтагӣ аст, пеши наздики бозори Фаровон, мақсад ки пеши кургавоидам наздик астае. доми навае ки уже одамо мегӯяд зиндагӣ кардеся, дома уже мақсад ки ремонтоша буд кардеся, уже ҳар як кадом одам зиндагӣ кардеся, кадоме ки ремонт кардагӣ бошад. духонага квартира ҳастае ки дар 4 ошуна қарор дорад ки 43 квадрати метре. боб свет таъмин астае. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термиз ва ремонтҳои беҳтарин сонад бо ҳамаи ашёҳош мегӯяд фурӯхта мешавад. нархи квартира, дӯстони азиз, 350,000 сомон астае, боз мегӯяд муомила мешавад. 350 то қасуми холӣ алиш палиш намешавад. оидем квартира шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволои зиёдӣ хоҳед, агар фаҳмида программаи рақамҳои мегафони соҳибшуна занг занен, маълумотҳои пурраша гирем. ва кадоме ки мисол хонаи фурӯшӣ дорад, ёки замин, мошин, ягон аппарат, ягон техника хоҳад ки дар фурӯш намуда, марамад дар рақами болобуда 20 дарои кунем, мо реклама мекунем. лайкҳо разен навора то охираш тамошо кунем. мегзарем ба наҳум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига ҳастае, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар шаҳре ки Уртабуз, дӯстони азиз, шаҳри Ҳисор, деҳаи Уртабуз. 6 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 дар хона духтагӣ аст, дӯстони азиз, ки хонаи
чиқа гӯем коробка астае нимуш фунда нимуш хунаи хали коробка дагия дуруш ремонт кардаги нестае нарша мега 80000 сомон мегем бу муомила мегад мешавад ва рақамошон аст тисел промой кор мекунад нархи ҳами хонача қатъи бания чучи дора нархаш 80000 сомон аст боз муомила дорад дар уртабоди шаҳри ҳисорда айни ҳол ҳамин хона қарор дорад инами рақамошро марамад ягон савол tomosha ягон маълумоту иловагӣ метавонед занг зани маълумотша гирен шумо лайка ва занед фаромӯш накунед чӣ хонае ки дар кор дар комментария нависед пешкаштон дӯстон азиз мекунем мегзарем ба даҳум квартираи фурӯшӣ квартираи фурӯшӣ аст дӯстон срочное қарор дорад дар шаҳри кӯлоб дар даҳум микрорайон дӯстон азиз маҳаллаи шамсиддини шоҳин духонага квартира аст дар чорум мушоина қарор дорад 45 квадрати метрае боб сфеи таъмин аст ҳоҷатхона ошхона баня кухни дӯстон азиз термис дорад доми 10 ошона аст мега дар чорумаш қарор дорад орият дӯстон азиз назди идораи нотариалии ҳамихел опшин дар пеши нотариусда қарор доштааст ремонташ мега назора на безо ва средне нархаш мега 240000 сомон аст боз мега муомила мекунем опсион мега доимӣ ҳастае оидам квартира шумо ягон маълумот хоҳед ягон саволои зиёдтӣ боша барои фаҳмидани шумо дӯстон азиз рақамошон аст маълумот вавилон метавонед занг занед хоҳиш ки навора подлисаш кунед лайка занед навора дӯстон азиз то охираш тамошо кунед мегзарем ба 11 хонаи фурӯшӣ хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон ки хонаи пешинаи беремонтаи хона қарор дорад дар ноҳияи муъминобод дӯстон азиз ҷамоати боғ гай деҳаи нуробод гуфтага аст участка мегад 6 сотиқа 3 дар хона дорад ки хонаи пешина аст гедванашда одамо зиндагӣ дорад нархаш мегад 55000 сомони аст боз мегад муомила мекунем деҳаи нуробод райони муъминобод дӯстон азиз деҳаи нуробод ва хона дар райони муъминобод дӯстон азиз нархаш 55 та боз муомила дорад оида ин хона шумо ягон маълумот ягон саволои зиёдтӣ хоҳед агар фаҳмида парамои рақамҳои телефони соҳибшина занг занем ҳамаша ба шумо фаҳмода метавад ва арзон ҳам мекунанд шумо агар хонаи фурӯшӣ замин квартира чизе ки барои реклама кардан боша роитон реклама мекунем ин буд навори имрӯзаи мо то видеои оянда худо нигаҳбони